дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд бо топ хабарҳои варзишӣ хидмати шумост. Рафтем. аз саломатии футболбози дастон Диего Марадона чӣ маълум аст? 2 рӯз пеш тамоми расонаҳои иттилоотӣ аз вазъи баъди саломатии Марадона хабар дода буданд ва шумораи зиёди мухлисони аргентинӣ назди беморхона барои дастгирии ӯ ҷамъ мешуданд ва як нав эҳтироми худро баён мекарданд. Саҳари барвақти ҳамин рӯз ба кулли мухлисон хабари ҷарроҳиро хуб паси сар кардани Марадона расид. Табиби Диего Марадона Леополдо Луке ҳамин рӯз изҳорот дод ки ҷарроҳии Марадона дар беморхона хуб гузашт ва аз аввал ин ягон ҷои ҳангомасозӣ надошт, чун Диего ба ягон бемории ҷиддӣ гирифтор набуд ва хабари он ки гӯё Марадона сактаи мағзи сар ё худ инсул гузаронидааст иштибоҳ буд. Мо маълум накардем, вале ин аз рӯи нишонаҳояш ба анемия монанд буд. Аз ин рӯ мо дар ин маврид ҷарроҳӣ гузаронидем ва ин камбудиро бартараф сохтем. То рӯзҳои ҳаштум Марадона ба кори худ бармегардад, гуфтааст табиби Марадона. Марадона сармураббии дастаи Химнасии Аргентин аст ва рӯзҳои наздик ба симати худ бархоҳад гашт. дастоварди нави Криштиану Роналду ва қадам ба қадам наздик шудани ӯ ба рекорди навбатиаш. Криштиану Роналду бо ба майдон омаданаш дар бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо муқобили дастаи Ференцварош 18-умин мавсими иштирокаш дар ин мусобиқаи аврупоиро истиқбол гирифт. Роналду 18 мавсим аст ки дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо иштирок менамояд. Ҳоло ин рекорд нест, чун ӯро мебояд 2 мавсими дигар дар ин мусобиқа иштирок кунад, чун дарвозабони собиқи дастаи Реал Икер Касилиас 20 мавсим дар ин мусобиқа иштирок кардааст. Дигар ба ҳеҷ бозигаре муяссар нагардидааст ки ба Роналду Касилиас наздик бошад. вакили Думаи давлатии Русия Гаджимурод Омаров зимни як мактуб ба президенти Федератсияи Русия Владимир Путин пешниҳод кардааст ки Ҳабиб Нурмагомедовро ба унвони қаҳрамони Русия сарфароз гардонанд. Ин дар ҳоле аст ки вакили мазкур барои чанд хизматҳои шоҳини доғистонӣ ӯро дар симои ҳамчун шахси намунаи ибрат барои ҷавонон ва шарафи ин мамлакатро ҳимоя кардан дар бузургтарин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ба ин унвон арзанда гуфт. Ӯ гуфтааст ки аз нигоҳи ман Ҳабиб нигоҳ накарда ба сину соли ҷавониаш аллакай исми худро дар таърих на танҳо бо дастовардҳои варзишиаш, балки бо рафтор ва муносибати инсониаш навишта кард. фикр мекунам ки Ҳабиб вори шахсони машҳур метавонанд намунаи ибрати ҷавонон бошанд, чун ҳама дар зиндагии худ кумире дорад, гуфтааст Гаджимурод Омаров. ин пешниҳоди вакилро аксарият дастгирӣ карданд, аммо чанд тани дигар андешаи зид доранд. Масалан Костя Дзу, боксчии машҳури Русия ва Австралия, ба ин пешниҳод андешаи муқобил дорад. ӯ мегӯяд қаҳрамони Русия барои чӣ? устоди хизматнишондодаи варзиш фаҳмо ҳатто баҳс карда намешавад, аммо унвони қаҳрамони Русия инро ман намефаҳмам. ин ғайри қобили қабул аст, гуфтааст Костя Дзу. кам кам душманони Ҳабиб зиёд мешаванд. шояд президенти ФИФА Ҷанни Инфантино аз аъзогии Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ канор равад. Чӣ тавре ки сомонаи Лемондо хабар медиҳад, рӯзи 26 октябр шикоят аз болои раҳбари ташкилот аз ҷониби ширкати швейтсарии Спорт 7 ки дар байни дигар ниҳодҳо фаъолияти ғайриқонунии агентҳои футболро тафтиш мекунад оғоз шудааст. Дар ташкилот бовар доранд ки Инфантино якчанд меъёрҳои хартияи Олимпиро вайрон кардааст ва талаб мекунад ки ӯро фавран аз узвият дар Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ маҳрум намоянд. Тобистони соли гузашта маълум карда шуд ки Инфантино дар парвандаи ҷиноӣ муттаҳам карда шудааст. тафтишот алайҳи ин функсионер ба ташаббуси додситонии Швейтсария оғоз шудааст. раҳбари ФИФА барои амалҳои ҷиноӣ ки дар он масъулони ин шуъба дар таҳқиқи фасод дар созмон низ ширкат доштанд гунаҳгор дониста мешавад. ёдовар бояд кард ки таҳти раҳбарии Инфантино ФИФА мизбони ҷоми ҷаҳонии соли 2018-ро ба Русия дода буд. қаҳрамони бискаратаи мусобиқаҳои тоскулои бузург теннисбози шинохтаи испанӣ Рафаэл Надал ба саволе посух дод ки чаро ӯ Реал Мадридро мухлисӣ мекунаду Барселонаро не. ғайр аз он ӯ гуфт ки чаро то ҳол баъзе аз наздиконаш бошгоҳи Каталониро дастгирӣ мекунанд. падар ва умуман тамоми оилаам ҳамеша мухлиси дастаи Реал Мадрид ҳастанд, аммо вақте ки тағоям Мигел дар Барса бозӣ мекард ҳама ӯро дастгирӣ мекарданд. баъдан ӯ ба Малёрка баргашт. аз ҳамон лаҳза сар карда
тақсимот ба вуқӯъ пайваст. касе мухлиси барселона боқӣ монд ва касе боз ба мухлисии бошгоҳи шоҳона баргашт. иқтибос меорад карьера де ла Сера аз ҷумлаҳои теннисбози испанӣ. жерар Пике ҳимоятгари дастаи барселона вазъи феълии бошгоҳро мавриди интиқод қарор дод. дар бошгоҳ ҳоло тағйиротҳои бузург ба миён меояд ки аз нигоҳи ман лозим нест. мо бояд фақат вазъиятро дигар мекардем. ин маълум аст ки мо рӯ ба танаzzул мениҳодем ва ин сол то сол бад шуду беҳне. барои барселона бори дастаҳо муҳим нест ки дар вазъияти бад тоқат намоӣ, чун ин гуна дастаҳо фақат ва фақат ғолиб меоянду бас. ба наздикии интихоботи президенти бошгоҳ мешавад ва мо мебинем ки чӣ хел дар ин даста тағйиротҳо ба миён меояд, гуфтааст жерар Пике. дигар чӣ тағйирот мешавад? гуфтагии худи Пике бадтар мешаваду беҳтар не. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр. шумо аз муборизаҳои зиндагӣ хаста шудед ва асабҳои худро хароб кардед? ин мушкиле нест. ба ютуб канали Тоҷикистон ба пеш дароед ва саҳначаҳои ҳаҷвии беҳтаринро дар таҳияи Арабшо компания тамошо намоед.